салом мухлисони барселона ва канали барса тиҷи. Барои Араухо рақобат шурӯъ шудааст. Хави асири роҳбарияти барселона верати барои тақвияти нимҳимояи барса меояд. Ин ва дигар хабарҳои дастаи барселонаро имрӯз дар навори худ манзуратон мекунем. Обуна шавед ва то охир наворро тамошо кунед. барселона дар 12 тури охири чемпионат танҳо як бохтро дар эл классико ба қайд гирифт. Шогирдони Хави назди худ мақсад гузоштанд ки мавсимро дар мавқеи дуюм ҷамъбаст кунанд ва барои ин онҳо бояд дастаи дигари Каталония Жиронаро дар сафар шикаст диҳанд. Барои тамошои бозиҳоро ҷолиб гардонидан дӯстони мо аз 1x ба он коэффициентҳои баланд медиҳанд. Барои онро истифода бурдан ба менюи асосӣ даромада дар ставка без риска то $50 ё 550 сомонӣ натарсида шартгузорӣ кунед ва дар ҳоли сӯхтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. Барои ин ба лишни кабинет ворид шуда участие в аксияхро аз назар гузаронед ва боварӣ ҳосил кунед ки бонус на спорт фаъол бошад. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. барселона барои пӯшонидани сурохиҳои иқтисодӣ маблағи калон лозим дорад. Даста ҳанӯзам ба формати як ба як омада наметавонад ки сабукӣ гирад. Бо эҳтимоли зиёд барса тобистон аз ситораи худ ҷудо мешавад то тавонад ки трансфере ба қайд гирад. Аммо фурӯши ин футбол боз тамоман ба беақлӣ шабеҳ дорад. Ҳоло мефаҳмед ки чаро. Барои пурра сохтани ҳайат барселона бозингарони беҳтаринро ниёз дорад, аммо даста намехоҳад аз футболбозони феълӣ ҷудо шавад. Роналд Араухо дигар бозингари ивазнашаванда боқӣ намемонад. роҳбарият дар ҳақиқат мехоҳанд ки аз фурӯшаш пул ба даст оранд. Барои ҳимоятгари уругваӣ ҳатто рақобат рафта истодааст. Гап сари дастаҳои бузурги аврупоӣ меравад ки дар шортлисти худ исми Араухоро дар ҷойи аввал навиштаанд. Сараввал Бавария муддаии асосӣ буд ва акнун Юнайтед ҳам ба рақобат даромадааст. Хабар низ баромада буд ки Девҳои сурх аз дигарон бештар маблағ пешниҳод хоҳанд кард ва умуданд ки 80 миллион евро барои ин ҳимоятгар сарф кунанд. Замоне ки дигар дастаҳо барои ин ҳимоятгари Барселона рақобатро давом медиҳанд, Барса дар охир метавонад ҳамон 100 миллиони мехостаашро ба даст орад. Савол инҷо ба роҳбарияти каталонӣ пайдо мешавад ки Араухоро бо кӣ иваз мекунанд? Баъди рафтани лидери хатти дифоъ Хави чӣ мекунад? Дар рақобат бо ПСЖ худ шоҳид шудед ки чӣ таъсири Араухо ба системаи даста дорад. Маҳз ӯ девори такягоҳии ҳайат мебошад. Агар ӯ равад, пас Хави бояд ки ҳамаро аз сифр созад. Ин хулосаи оқилона нест ва метавонад ки мушкилоти калон ба даст оварад. Манчестер Араухоро чӣ кор мекунад вақте худашон дар нимаи майдон мушкилӣ доранд? Дастаи англисӣ имрӯз пагоҳ бо Каземиро ҷудо мешавад ва бояд ки инро фикр кунад, на ба шикори бозингарони каталонӣ барояд. барселона бо Хави чандон рафтони хуб накард. Мутахассиси испанӣ гуфта буд ки охири мавсим тарки даста мекунад ва Барса бояд сармураббии ҷадид пайдо кунад. Ана баъди хуб шудани натиҷаҳо бошад, роҳбарият бо истифода аз воситаҳои ахбори омма ба Хави фишор доданро шурӯъ карда буд. Маълум нест ки чаро баъди ин Хави розӣ шуд то боқӣ монад. Барои даста албатта ин варианти беҳтарин буд, чун Хави бозингаронро медонаду аз философия ва ҳолати даста огаҳ аст. Ӯ барои даста корҳои калонеро сомон дод, вале роҳбарият рафтори пасти худро нисбати он нишон доданд. Бо як интервю додани президенти даста ва ёваронаш кор ҳал нашуд ва дар рӯзи охири гуфтушунид ҳам даста муомилаи аҷибе дошт. Барса шарт гузошт ки Хави бояд аз ёвари худ, яъне бародараш ҷудо шавад. Ҳамзамон вақте ки дархост барои хариди бозингарон шудааст, роҳбарият онро рад кардаанд. Хулоса Барселона тавре амал кард ки гӯё Хави ниёз ба боқӣ мондан дорад, на дастаҳоро нигоҳ доштан мехоҳад. Ҳоло бошад хабарҳо боз исбот доранд ки даста ба мутахассиси испанӣ ноэҳтиромӣ карда истодааст. Хави талаб дорад ки нимҳимоятгари таҷрибадор ҷалб карда шавад, чун давоми мавсим ин мушкилии калони даста буд. Хави ё Субименди ё Кимихро дидан мехоҳад, аммо Лапорта Ромеои дуюмро ба даста кашола карда меорад. Як қатор расонаҳо исбот карда истодаанд ки даста аллакай барои ҷалби Гидо Родригес ба мувофиқа расидааст. Шартномаи футболбози аргентинӣ тобистон ба анҷом мерасаду ӯ агенти озод мешавад, вале ин трансфери мехостаи Хави шуда метавонад? Албатта ки не. Гидо бозингари хуб аст, вале хуб дар сатҳи дастаҳои Бетис ё Севилья, на Барселона. Ӯ ҳатто ба Бускетси солхӯрда баробар шуда наметавонад. Барса танҳо бори дигар ба сармураббии худ хиёнат мекунаду дар охир Хави ҳама зарбаҳои рӯзноманигоронро ба худ қабул мекунад. Хави ҳамзамон баъди боқӣ мондан дигар ба ҳунари Витор Роке эҳтиёҷ надоштааст. Роке мехоҳад ки ба ҳайати асосӣ роҳ ёбад, вале шонси кам гирифта истодааст. Хави мехоҳад ки ҳамлагар ба дастаи дигаре иҷора дода шавад, вале Витор инро рад дорад, чун барои иҷора рафтан ба Барселона гузариш накарда буд. Ҳамзамон ёдовар мешавем ки феълан Роке маоши камтаринро мегирад ва шояд ки аз ин сабаб ба иҷора рафтан нахоҳад, чун дар дигар даста ҳам бо ин маош баромад мекунад. Лозим набошад пас барои чӣ харидорӣ карданд? Он ҳам бо нархи кам не.
ин ҳикояаморо ёди Фати мебарад ки Хави вақти ками бозӣ медоду падараш норозигӣ баён кард ва оқибат ӯро ба АПЛ гусел карданд. ҷолиб аст ки ҳикояи Роке дар Барселона бо чӣ анҷом меёфта бошад. ӯ ҳоло ҷавон аст, вале агар Хави ин қадар исрор кунад, пас гусел кардани ӯ ҳам мушкил намешавад. дар айни ҳол Барселона оиди Роке Нею барои тақвияти нимҳимояи худ ба фикр фурӯ рафтааст. расонаҳои варзишӣ менависанд ки Верати тобистон ба Барселона хоҳад пайваст. ин аллакай бори чандум аст ки ба нашр мебарояд ва инҷо ҳам хоҳиши сахти дастаро мебинему, ҳам майли ба Аврупо баргаштани Вератиро. қарори ба Қатар рафтани Марко соли гузашта саросимавор бароварда шуд. ӯ ним ҳимоятгари хуб ва таҷрибадор аст, ҳарчанд характери вазнин нишон медиҳад, вале умедвор мешавем ки ҳамааш дар гузашта боқӣ мондааст. шумо оиди ин трансфер чӣ гуфтаниед? оё Вератиро дар ҳайат дидан мехоҳед? ҳатман дар комментария фикратонро қайд карда наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.